соли 2013 бори дигар футболбозони шаҳри Кӯлоб дар чемпионати мамлакат ғолиб омаданд. Акнун онҳо барои суперҷоми Тоҷикистон бо дастаи Истиқлол ки соҳиби ҷоми мамлакат гардида буд мубориза мебурданд. мутаассифона ин бозӣ ба яке аз бозиҳои на он қадар хуби Равшани Кӯлоб дар 2 соли охир маънидод мешавад. он бо пирӯзии калони Истиқлол ба анҷом расид. лаҳзаҳои ин бозиро тамошо мекунем. дар ин бозӣ албатта бартарии Истиқлол хеле зиёд буд ва аввалин шуда Девид Маутор дар дақиқаи шашум тавре ки мебинем ҳисобро боз кард. ҳоло бори дигар бубинед хатти дифоъ умед надошт ки аз ин дур зарба зада мешавад ва ҳамин зарба ҳам зада шуд ва дарвозабони дастаи Равшани Кӯлоб Рустам Ризоев аз он ғофил монд. дар ин рӯз дар дастаи Равшани Кӯлоб бо чунин ҳайат дар майдон буд: Рустам Ризоев, Содиқ Мусо, Ҳасан Рустамов, Далер Шомуродов, Бахтиёр Ҳасанов, Ҷамшед Исмоилов, Ҳикматулло Расулов, Муҳаммадҷон Ҳасан, Сайриддин Ғаффоров, Наврӯз Рустамов ва Саламон Течи. дар дақиқаи 25 бори дигар футболбозони дастаи Истиқлол тавонистанд бо голи Ҷалилов, Ромиш Ҷалилов ҳисобро бо дуболо кунанд. инҷо паси хуби дидем. Фатҳулло Фатҳуллоев хеле моҳирона буд ва Ромиш Ҷалилов футболбози ҷавони дастаи Истиқлоли Душанбе бо як зарбаи хеле хуб тӯбро ворди дарвоза кард. баъдан ҳуҷумҳои дастаи Равшан ҳам буданд. ҳоло Саломон Течиро мебинем ки як зарба зад ва Алишер Тӯчиев тӯбро дошта гирифт. дар ҳайати дастаи Истиқлол бозигарони зерин буданд. ҳоло биёед ба голи задаи Дилшод Восиев таваҷҷӯҳ мекунем. бисёр моҳирона буд ва капитани дастаи Истиқлол тавонист ки голи аввалини худро дар ин вохӯрӣ дар дақиқаи 59 ба самар расонад ва Ризоев дар ин ҳолат моту маҳбуд шуд. дар ин бозӣ Алишер Тӯчиев, Сиёвуш Асёров, да Силва инҷо бозӣ мекард аз Бразилия, Эраҷ Раҷабов, Аҳтам Назаров, Нуриддин Давронов, Девид Маутор, Фатҳулло Фатҳуллоев, Хуршед Маҳмудов, Ромиш Ҷалилов ва Дилшод Восиев дар майдон буданд. дар як ҳуҷуми дигаре ки футболбозони дастаи Истиқлол сомон доданд, ба ҳамчунин Ҷаҳонгир Эргашев муяссар шуд ки голи чоруми дастаи Истиқлолро вориди тӯри дарвоза кунад. ин ҳанӯз дақиқаи 77 буд ва дигар футболбозони дастаи Равшан муқобили Истиқлол бозии хуб нишон надоданд. ин бозӣ дар ҳузури 18 000 тамошобин сурат гирифт ва бори дигар мебинем ки чӣ гуна Фатҳулло Фатҳуллоев бо Дилшод Восиев ин голе ки Эргашев зад барои ӯ ҳозиру нозир карданд ва касе набуд ки пеши роҳи ин тӯбро бигирад. як голи дигарро футболбозони дастаи Истиқлол ба самар расониданд, аммо ин тӯб ба номи Шомуродов, Далер Шомуродов, муҳофизатгари дастаи Равшан номнавист шуд. ҳоло бори дигар ин ҳолатро бубинед ки чӣ гуна буд. Аҳтам Назаров, сипас Нуриддин Давронов, баъдан ин ҳуҷум хеле тӯлонӣ буд ва аз инҷо Давронов хеле хуб бозигари ҳамлагарро хуб дарк кард Ҷалиловро ва дар инҷо тавре мебинем Шомуродов тӯбро вориди дарвоза кард. ҳоло ки инҷо ҳам Ҷаҳонгир Эргашев метавонист ки ин тӯбро ба номи худаш ҳам сабт намояд. дар натиҷа вохӯрӣ бо ҳисоби 5-0 ба нафъи футболбозони дастаи Истиқлол ҷамъбаст шуд ва дар ин рӯз президенти Федератсияи футболи ҷаҳонӣ Ҷозеф Блаттер дар Тоҷикистон ҳузур дошт ва дар ин мусобиқа дар рафти супурдани медалҳо иштирок кард ва ҷомро ба капитани дастаи Истиқлол Дилшод Восиев супурид.